Дӯстони азиз, имрӯз 12 майи соли 2026 мебошад. Қарор дорем дар магазини Агродеҳқон як, магазини Хуршед. Мана ин марда Хуршедам дорад. Меҳмонҳо аз Хитой, фирмаҳои бақувват омадагӣ ҳастанд. Мана бинед, ҳама омадагӣ, баҳси мана меваи доруҳошонро доранд. Дору овардагианд, доруҳои бақувват аз якум даст. Мана, марҳамат, Хуршед, телефони 07 811 83 83 муроҷиат кунед. Тамоми намуд доруҳоро дорад. 07 811 83 83. Ҳамдиёрони азиз, магазин Агродеҳқон як воқеъ дар повороти гардиши Гулбуттаву Корвон. Мана бинед, нишонтиам як мартиба. Мана инҷода якчанд магазинҳои тухмиҳои кишоварзӣ бисёр аст. Як бинои дуэтажа аст, дуқабата, дуошона. Мана ҳаминҷа, мана ҳамин кажгардии Корвон меравад, баъд Қурғонтепа меравад. Мана раҳи рост Гулбута аст, раҳи рост Гулбута аст, кажгардӣ аст, яъне гардиши Гулбута ва Корвон. Дар ҳамин магазин бисёр бисёр маводҳои нағз дорад. Мана дидед, ширкатҳо омада баҳс доранд, баҳси илмӣ доранд. Мана аз рӯи журналҳояшон кор карда истодаанд. Хуршед бо онҳо баҳс карда ҳамашро. Хулоси гап, пушаймон намешавед, да қатъиян Хуршед кор кунед. Агар шумо мана ман омадам, мана ман омадам дорои Ураган харидорӣ кунам. Урагана нишон диҳед ба ман, ки ман бурда задам, алафҳоро хушк карда партоф ҳамашро. Ман ин Урагани, Урагани барои 100 грамм дар 10 литр об боз доранд, килоаки, ҳа, килоаки. Ин Ураган алафро бисёр кушт, нағз кор кард. Инчунин ман мегирам барои тортанаки харбуза, заҳрхимикат. Ҳозир ман мебинам, шуморо менишон мекунам. Дар Қабодиён мо мехоҳем харбуза корем барои тортанаки харбуза. Мана Вертимос будааст. Иро чанд вақт задан дар кор? Ҳар ҳафта? Дар 15 рӯз як бор. 15 рӯз як бор. Дар чанд литр, чанд? 1 литр 500 литр об мешавад. 1 литраш 500 литр об мешавад. Вертимос. Мо имсол харбуза корида ҳастем дар Қабодиён каму беш. Ҳамонро мехоҳем, ки тортанак нахӯрад, чунки харбузаро тез тортанак мехӯрад. Тарбузро низ ҳаминро мезанед? Тарбузам ҳаминро мезанад? Тарбузро низ муқобили тортанакаш ҳаминро, ҳама чиро мезанед. Мана инҷа фурӯшгоҳашон ҳаст, ҳама чӣ доранда. Телефонро такрор кунед. 07 811 буд, 83 83, 07 811 83 83. Магазини 93 4 0 93 4 0 550 будааст. Ҳамдиёрони азиз, марҳамат, муроҷиат кунед. Ҳамин Хуршед бисёр мутахассиси хуб аст, ба шумо маслиҳатҳо медиҳад. Ба гумонам, доставка ҳам доранд. Марҳамат, 93 4 0 550, 07 811 83 83. Биед, ман нишон диҳам. 07 811, плюс 992 07 811 83 83, плюс 992 900 930 93 4 0 гӯё, 93 4 0 550. Хуршед, мағозаи Агродеҳқон як. Марҳамат, муроҷиат кунед. Ҳамдиёрони азиз, дар хонаи Худо бошад. Ин як реклама бепул буд барои шумо, ки доруҳои беҳтаринро аз уҷо дастрас кунед. Нархашро аз худи Хуршед мепурсед, чунки инҷа бисёр чизо аст, ман нархашро наметавонам гӯям. Дар хонаи Худо бошед.